шумо барои кори муносибу мувофиқ дар хориҷи кишвар кор меҷӯед, саргардонеду намедонед ба куҷо муроҷиат намоед. мо барои шумо муассисаи давлатӣ марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ва агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷи кишварро тавсия медиҳем. инҷо метавонед барои худ кор пайдо намоеду аз машвараташон ройгон баҳраёб гардед. ҳамзамон нафароне ки ба хотири кор кардану пайдо намудани он ба Федератсияи Россия азми сафар доранд, бо хушнудӣ хабар медиҳем ки акнун имкон доред ки аз хизматрасонии намояндагии корхонаи воҳиди давлатии федералии хадамоти шиноснома ва раводиди вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе истифода баред. дар инҷо шумо метавонед аз ба қайдгирии изи ангушт ва санҷиши манъи вуруд ба ҳудуди Федератсияи Россия гузашта бо дили пур сафар намоед. ин макон барои омодагии минбаъда ҷиҳати сафар намудан ба қаламравии Федератсияи Россия мусоидат менамояд. суроғаи мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Айни 121 дар бинои хадамоти муҳоҷират. тамос 2250575. омодагӣ ба сафар, кафили муҳоҷирати бехатар.